طبق маълумотҳо дар ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ оғоз шудааст. мувофиқи маълумотҳои оморӣ дар тамоми ҳудуди ҷамоат 205 гектар пиёзи барвақтӣ кишт шудааст ки аҳли заҳмат имрӯз ба ҷамъоварии ҳосили пухтарасида машғул ҳастанд. ба ҳисоби миёна аз ҳар як гектар хоҷагидорон аз 420 то 450 сентнер ҳосил рӯёнида истодаанд. ҳоло тоҷирон 1 килограмм пиёзро аз деҳқонони ин ҷамоат бо нархи аз 2 сомониву 80 дирам то 3 сомониву 50 дирам харидорӣ намуда вориди бозорҳои истеъмолӣ карда истодаанд. дар раванди ҳосилғундорӣ шумораи зиёди кормандони муваққатӣ аз аҳолии деҳот ба шуғл фаро гирифта шудаанд ки аз ин ҳар як коргар даромади иқтисодии оилавияшонро қисман таъмин мекунанд. нарх пиёза ҳамин сол нағз аст. мана ҳозир 290 гирифта шудааст. насиб боша ҳамин биём ҳосилда насиб боша тарз мекорем. ҳамарӯза аз ҳудуди ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода мошинҳои пурбори пиёзи барвақтӣ ба минтақаҳои дигари кишвар интиқол гардида ба мамлакатҳои хориҷ низ содирот карда мешавад. кишоварзон баъд аз ҷамъоварии ҳосили аввал дар майдонҳои аз пиёзи барвақтӣ холӣ шуда кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла полезиҳоро анҷом медиҳанд. бояд гуфт ки дар як қатор хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоат дар як қитъаи замин таҷрибаи кишти ду зироатро дар як вақт ба роҳ мондаанд. бо ин усул хоҷагидорон гирифтани 3 ҳосил дар як солро дар амал татбиқ намуда истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро бештар мегардонанд. ин дим сола таҷриба кардаастанд ки ҳамин дар байни ҳамин картошка ина тарбеза барвақт шинондагианд. ҳозир вақте ки ҳосили картошкара ки гирифтанд ин аллакай қариб тайёр мешавад ки ба ҳосил гирифтан. вақте ки нагирифтанд ин тарбуз тайёр мешавад, метавонанд ки сеюм ҳосилам бо сабзӣ коранд. дар як сол 3 ҳосил ба даст меоранд. дар баробари ин заҳматкашони ҷамоат ба дарави ғала машғул буда дар ҷойҳои аз ҳосили аввал холӣ шуда киштишолӣ гузаронида истодаанд. маврид ба зикр аст ки аксари заминҳои киштшавандаи ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода тавассути чоҳҳои амудӣ обёрӣ карда мешаванд. чунин тадбир ҷиҳати баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва саривақт обёрӣ намудани заминҳои киштшаванда аз ҳисоби худи хоҷагидорон ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ амалӣ гардидааст. ҳадафи кишоварзон ба он равона карда шудааст ки бо истифодаи самараноки обу замин ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд, бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулоти хушсифат таъмин, иқтисодиёти оилавиро беҳтар ва дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузорӣ намоянд. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор.